ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи Қадамшоҳи Соев. Як қиссаеро мондагӣ будум ки гуфта будум давом дорад. Қисми дуюмша ба наздикӣ пешкаш мекунам. Инак қисми дуюмаш тайёрай. Пешкаши шумо мегардонам. Касоне ки қисми якумша гӯш кардагӣ нестанд, силкаша дар зери навор мемонам, бидроянд, гӯш кунанд. ва инак қисми душам пешкаши шумо мегардонам. гӯш кунен ва лайк монен, обуна шавен, фикрихтона дар зери навор нависен. хиёнат ва ҷазо қисми 2. ҳамин тавр риштаи кандаи муҳаббати нангини мо то он даме давом кард ки ошиқамро дар маркази вилоят ба кори баландтаре даъват карданд. он замон ман аллакай соҳиби 2 писари нозанине будаму намедонистам ки падари онҳо кист, Замир ё Раис. Раис аҳли оилаашро ҳам кӯчонда ба маҳаллаи нави зисташон бурд. акнун мо тамоман ҷудо шудем, зеро ӯ ба ноҳия кам меомад. аммо ман танҳо 6 моҳ тоқат кардам ва рӯзе ба баҳонаи хабаргирии апаам хоҳаршӯямро апа мегуфтам. ба дидори ошиқам шитофтам, аммо ӯро сарду ба худам бепарво дарёфтам. апаи шавҳарам аз омаданам хурсанд шуда ҷойи нишастамро намеёфт. рӯзи дуюми омаданамон Раис мошини хизматиашро ҷеғ зада ҳамсарашро ба бозор равон кард ва мо дар танҳоӣ суҳбат кардем. зиную ҳаромӣ бас аст, аз худо шарм доштан лозим. ҳар чӣ ки дар байни мо буд фаромӯш кун. ман дигар намехоҳам ҳамсари бечораамро фиреб диҳам, ба додари ӯ хиёнат кунам. бе ин ҳам ӯ пасмондаи маро гирифтааст. бовар кун, азоби виҷдон беморам намудааст, гуфт Раис. инро нав фаҳмидӣ? аз гиребони ӯ гирифта фарёд задам ман. чаро вақте ки бо ман айш мерондию духтариамро гирифтӣ, виҷдонат азобат надод? Раис бо як ҳаракати тунд гиребони маро аз дасташ раҳо намуд. ба сарам дод зад: шин дар ҷоят! чӣ маро ба зурӣ ба болоят савор карданӣ? ту дар духтарият ҳам ҳамин хел зур будӣ. ҳар рӯз наздам синаҷунбону дунбаларзон мегузаштӣ. баъд ман чӣ кор ҳам мекардам? ягон кас аз дастархони кушода рӯй нагардондааст. суханони боқимондаи ошиқи акнун соҳибиқам дар гӯшам намедаромаданд. ба зур худро нигаҳ дошта ҳамон рӯз писаронамро гирифта ба ноҳия баргаштам. як соли дароз ғамбемор гаштам ва оҳиста оҳиста ишқи он бевафоро аз дилам берун кардам. Раис ҳам дигар ёди ман накард. фақат ҳамсарашро гоҳ-гоҳ дар маъракаҳои хешутаборӣ медидам. бечора занак ҳайрон мемонд ки чаро ман ба хонаи онҳо намераваму риштаи хешутабориамро кандаам. назди ӯ ками вақтро баҳона пеш меовардаму аз ин гуна суҳбатҳо мегурехтам. писаронам ба воя расиданду пайи ҳам ба донишгоҳи бонуфузи кишвар дохил шуданд. ҳамсарам акнун шабу рӯз банди кор буд, то писаронаш бекаму костхонаду одам шавад. ман низ кори хубе доштаму бо гузашти солҳо гуноҳи кардаамро пеши худою бандагон фаҳмида шабу рӯз ба ибодат машғул мешудам. ошиқи собиқам бошад ба бемории саратони меъда гирифтор гашта хеле азоб кашид. рӯзе ҳамсарам аз кор баргашта гуфт ки аҳволи язнааш бад асту ӯро ба наздаш даъват кардааст. дилам таҳз кашид, вале ӯро аз роҳаш гардонда натавонистам.
ҳамон шаб хабари марги раис ба ноҳия расиду ману додарам ба ҷаноза рафтем ва гардани апаи шавҳарамро гирифта хуб гиристам. дар дил менандешидам ки раис 2 сол азият кашид. 6 моҳи охир аз гулӯяш об ҳам намегузашт. ин касофати гуноҳи кардаи мо буд. ман чӣ хел мемурда бошам. пас аз гузаронидани серӯзагии ӯ ҳамроҳи замир ба хона баргаштем. дар хона шавҳарам гуфт бечора язнаам ақлашро низ гум карда буд. пеш аз маргаш дастамро дошта аз ман бахшиш мепурсид. гӯё наздам гуноҳи азиме доштааст. ҳамин қадар такрор кардам ки ман замирам. боз мегӯяд ки маро бубахш додар, гуноҳи нобахшидание назди ту содир кардам. номи туро мегирифту ба кин ки лаънат мефиристод. писаронат гуфта ғурғур мекард. одам касал ки шуд ҳар гап мегӯяд. гӯён гапи ӯро буридам, вале аз тарс дилам ба кафидан наздик меомад. ҳамин тавр аз байн 6 сол гузашту ҳарду писаронамро дар 1 сол зан дода 2 арӯз ба хона овардам. беҳтарин ҳофизонро даъват намудам. машҳуртарин дастаи ҳаҷвнигори ва ровии зебоӣ баъзамро ҳусн мебахшиданд. писаронам ҳарду корманди ҷавони сохторҳои бонуфузи ноҳияи ҷавонӣ, зебои чорпаҳлӯ. арӯсон дар дилрабоӣ аз хӯрони биҳиштии соҳибҷамолтар мардум ҳама масти ин базми гарми гуворо буданду ману шавҳарам аз хурсандӣ ҷойи нишаст намеёфтем. тӯй ба охир расиду арӯсонро ҳамроҳи домодҳо ба зери чодар гусел кардем. қисми зиёди меҳмононро низ гусел намуда бо чанд нафар меҳмонони аз тарафи арӯсҳо омада хеле суҳбат карда ба хоб рафтем. нисфи шаб аз садои ҷангу ҷанҷол бедор шуда дар саҳни ҳавлӣ писари калониамро дидам ки арӯсаки урёнро зери мушту лағат гирифтааст. баъд фаҳмидам ки арӯс беиффат будааст. пас аз пурсуҷӯҳои зиёд аниқ кардем ки бакорати ӯро шавҳари апааш бардошта будааст. ҳангоми донишҷӯӣ дар хонаи апам истиқомат мекардаму боре ӯ бо кӯдаки хурдсолаш дар беморхона мехобид ва язнаам ба ман ҳамхоба гашт. баъд аз ин ҳар вақте ки дар хона набудани апам ӯ ин кори разилонаашро такрор мекард. пас аз дидани ин манзараи нангин фишори хунам баланд гашту маро ба беморхона бурданд. аз он ҷо баргашта фаҳмидам ки арӯси дуюм низ вокира набудааст. акнун миёни ҳавлӣ калони боҳашамат ҳамроҳи 2 писари рӯҳан озордида ва шавҳари андешаманду хомӯшам зиндагӣ дорам. писаронам ба ҷавониашон нигоҳ накарда миёни мардум соҳибу обрӯ ва эҳтироманд. аз худои худ боварӣ дорам ки онҳо хушбахт мешаванд, вале медонам онҳо ҷабри гуноҳҳои кардаи маро мекашанд. барои ҳамин ҳам одам бояд ҳар қадаме мондаашро санҷида рӯи замин гузорад. худованд гуноҳи хатои кардаатро дар ҷомаи дигар ба ту нишон медиҳад, боз чунон ки тамоми мағзу устувонат месӯзад, зеро ӯ ҳамабин аст. дӯстони азиз, видеои мо ҳам ба охир расид. чуноне ки шумо гӯш кардед, аз маънои видео ҳар гуноҳе ки кардӣ дар ҷомаи дигар ба ту нишон медиҳад. яъне ки ҳар гуноҳе ки ҳар коре ки мекунӣ, ай фарзандат ё ай хешу таборот ай якас на якас мебинӣ.
худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. то наворҳои дигар, худоҳофиз.